маъруф ва 400 тарбиятгирандаи дигари хунаи интернати атфоли дорои имконоти маҳдуд дар ҳисор барои бори аввал дар консерте ширкат карданд ки овозхонҳо дар он бидуни истифода аз асбобҳои мусиқӣ тарона иҷро мекунанд. ричард стейнер ва ҳамроҳони дигари ӯ аз гурӯҳи маъруфи амрикоӣ The Exchange дар ҷараёни барномаи консертии худ дар мактаби интернати ҳисор дар баробари намоиши ҳунари худ ба кӯдакон як дарси кӯтоҳи овозхонӣ ҳам доданд. гурӯҳи маъруфи амрикоӣ The Exchange бо як сафари ҳунарӣ аз 11 апрел дар Тоҷикистон қарор дорад. ҳама 5 ҳунарманди ин гурӯҳ қобилияти махсуси овозхонӣ доранд ва метавонанд бо овози худ нақши созҳои мухталифи мусиқиро иҷро кунанд. усули мо попи муосири акапела аст. ин навъи мусиқӣ таърихи беш аз 100 сола дорад. ҳоло дар амрико чандин коллеҷу омӯзишгоҳҳои мусиқӣ аст ки дӯстдорони ин навъи мусиқӣ метавонанд онҷо омӯзанд. мусиқии мо ин овози мо аст ва бинобар ин барои мо сафар кардан осон аст. мо бидуни ягон асбоб ба сафар мебароем, мусиқии худро муаррифӣ мекунем. ҳадафи аслии ин гурӯҳ ҳам сафар ба тамоми кишварҳои дунё ва табодули фарҳангу забон ва мусиқӣ аст. силсила сафари навбатии онҳо ҳам ки бо дастгирии департаменти давлатии амрико ба осиёи марказӣ ростомад дар тоҷикистон хотима меёбад. мақсади ин сафари мо муаррифии мусиқии амрикоӣ дар ин кишварҳо ва омӯзиши фарҳангу мусиқии ин кишварҳо аст ки мо дар ин кишварҳо мушоҳида кардем. ин аст ки мусиқӣ муносибати одамонро бо ҳам хуб ва онҳоро наздиктар мекунад. махсусан дар Тоҷикистон ин алоқамандӣ бештар эҳсос мешавад. гурӯҳи The Exchange соли 2012 баъди шоу-барномаи The Sing-Off шабакаи MBC таъсис ёфта, пас аз як силсила сафари ҳунарии муштарак бо гурӯҳи маъруфи Backstreet Boys дар кишварҳои аврупоӣ маъруфият пайдо кардааст. сафари худро гурӯҳи The Exchange дар Тоҷикистон аз вилояти Сухт шурӯъ кард ва бо ташаббуси сафорати Амрико дар Тоҷикистон бо чанд оҳанги худ меҳмони атфоли дорои имконоти маҳдуд дар мактаби интернати Ҳисор ҳам шуданд. барои маъруф ки аз пои равон маҳрум аст ва мусиқиро хеле дӯст медорад, ҳунарнамоии гурӯҳи The Exchange бисёр писанд омад. аз ҳама музикаи англисӣ ба ман маъқул шуд. аз ҳунармандони тоҷик гурӯҳи The Exchange амрикоӣ дар ин сафар бо Иқбол Завқибеков вохӯрда бо ҳунару сеторнавозии ӯ ошно шуданд. барномаи ҳунарии худро дар душанбе ин гурӯҳ бо як консерт рӯзи 16 апрел дар толори Вефа центр ҷамъбаст хоҳанд кард.